нафарое ки дар ҳақиқат бе документем бо диққат гӯш кунед. ин бародари мо чӣ мега ва чанд сум расход кардан раҳда. салому алайкум, хушомадед ба канали Ройгон Авиа. Бародари азиз, подписатсияро фаромӯш накунед, классҳои худтонро дареғ надоред. нафарое ки автобус қати сафар мекунед, айни ҳол ман дар автовокзали Котельники дар авиакасаи Ройгон Авиа қарор дорам. нафарое ки шумо ба автобус мехоҳед сафар кунед, як бародари беҳтарине ки мо равон кардем ба автобус ва дар ҳақиқат ба шумо маълумоти пурраро мерасонад ба нафарое ки бе документен. بخشش اکادمی نوید سخن کنیم ما 751 автобус همیشه سحر همیشه ما سورشیم این اولی گرانیسا نرسیده قریب 13 جودا کابینا 3000 جمع کردیم هیچی نشی مردمی آینده می اومدگی خبر رسون کن که ای 4-5 هزار بعضو قدشون گیرن که نمیرسه ولی اول با تو گرانیسا 3 تا دیگه پست داد قریب 15-16 تا میشد بسیار گیو برآمدگی را خدا مردم خاطر رسون که من اینجا اومدم 3000 جمع کردیم نرسید مردم مغال برداشتن کاری خوب نشد یا بالا میتونیم بو میرسونیم انا اویندهش هم مردکار خبر کنه خجون و این автобусе ки шумо ки дидестен расо рӯзи 20 октябр сафар мекуна Регар. Марҳамат, нафарое ки мехоҳен то Регара сафар кунен, нархи чипта 9000 рубл ва 30 кило багаж бесплатна 5 кило ручной метавонед қатитон гирен. фақат фаромӯш накунед бародаро, вақте ки 30 кило багаж мегӯем бесплатна, дар ин ҳолат барои худтона бидонед ки фақат як багаж то 30 килоро. агар ду багаж чид 10 килои ҳам боша 20 килои ҳам боша яктиш платни мешава ва дар пеши автобус бармекашанд ва сумша сари кило 100 рубл шумо меспорем. барои худтона хабардор бошед. ва нафарое ки бениҳоят зиёд мепурсен рейси Хуҷанд Душанбе прямой рейс автобусои Asian Express разо рӯзи 24 октябр аз ҳамин ҷа сафар мекунад, дар ҷои ҳамин автобус места, нархи чипташ 9000 рублай. фаромӯш накунед бародарои азиз, рақамҳои доимии Ройгон Авиа 8999 826 84 85 8925 899 86 81. ватсап ҳам дора бародаро, ба ҳадди имкон кӯшиш мекунем ки ҳаматонда ҷавоб диҳем. ва нафарое ки билетҳои самолёт мепурсем бародаро, нархҳои билети самолёт ҳар рӯз 10 маротиба иваз мешавад. дар видеои пештара мерасондум ки нархҳои билети самолёт чанд мешавад ва бениҳоят зиёд бачаҳое навистанд ки ака дар видео дигар нарх мегӯӣ ва зангет мезанем дигар нарх мешавад. узри зиёд мепурсим аз шумо бародарои азиз. нархи билети самолёта фақат авиакомпания официально дар як рӯз 10 маротиба иваз мекунад. нархҳои билети самолёт дар моҳи ноябр нафарое ки харидорӣ мекунем бениҳоят зиёд занг задем, мода фақат айни ҳол ноябр буромадагӣ, декабр, январ, феврал қадмое ки харидорем мода муроҷиат накунем, ба хотире ки манда лично нестай и билету. ва нафарое ки билетҳои самолёт мехоҳед харидорӣ кунем, марҳамат, мо дар автовокзали Котельники 6-ум перронада қарор дорем ва нафарое ки раҳи дурда қарор дорем, бе ташвиш метавонем ки занг занем, билетҳои худтона тариқи онлайн харидорӣ кунем, билетҳои электронитонро равон мекунем, то ки раҳда расход накунем, бисёртар расходи зиёдӣ дар ҳам ҳаво хунукай ҳисоби бисёртар наковен. ва боварӣ комил гуфта метавонем ки шумо метавонед ба видеовизов занг занед ва билетҳои худтона дастрас кунед, хоб ба самолёт боша, хоб ба автобус боша. нафарое ки дар гирди атрофи метро Котельник қарор дорен, марҳамат, мо дар автовокзали Котельники шуморо интизорем. расо рӯзи 20 октябр рейс Регар мешава ва расо рӯзи 24 октябр Asian Express прямой рейс Котельники Хуҷанд Душанбе, нархи чипта 9000 рубл. худоҳофиз, мо шуморо интизорем автовокзал Котельникида.